рӯяки ту, каҷмо каҷак мӯяки ту, сафед сафед рӯяки ту, каҷмо каҷак мӯяки ту. Дар назарам моҳи шаби торай, дар назарам моҳи шаби торай, чеҳраи маҳтобаки ту, чеҳраи маҳтобаки ту. Рақс худаш ин зиндагӣ аст, зиндагӣ худ рақс аст, чунки вақте ки тамоми мавҷудияти рӯи олам дар ҳаракат аст, чӣ наботот, чӣ ҳайвонот, чӣ одам, чӣ дигару дигар, ҳама дар ҳаракат аст. Вақте ки ҳаракат ҳаст, ин ҳаракат яъне ки рақс аст. Танҳо мо, устодони касбии рақс, вақте ки ба саҳна мегузорем ин ё он рақсро аз рӯи мазмуну мақсад, баъд ӯ аз нуқтаи назари илмӣ, яъне аз нуқтаи назари касбии рақс ба саҳна гузошта мешавад. Эҳёи рақсҳои нав ва нигоҳ доштани пояи таърихии он вазифаи ҳар як устоди рақс ва ансамблҳои рақсӣ мебошад. Ҳар як рақсе, ки ба саҳна гузошта мешавад, дар асоси суханҳои суруд ва ё ин ки мусиқӣ таҳия мегардад ва ба саҳнагузоранда бояд санъатро хуб дарк намояд, то тавонад ин ду намуди санъатро бо як зебогии хос бо ҳам пайваст намояд. Имрӯза барномаи мо атрофи фаъолияти яке аз ансамблҳое таҳия гардидааст, ки ҳам номи зебо ва ҳам рақсҳои зебо дорад. Ҳар як ҳунарманди ин даста нигине дар санъат ҳастанд ва худи ансамбл низ Нигина ном дорад, ки дар ҳақиқат ҳам аҳли даста дар таҳия ва иҷрои рақсҳои гуногун саҳми беандоза гузошта истодаанд. Соли 2018 боз бо амри тақдир, ба хоҳишу ва дархости яке аз роҳбарони ҷавони бисёр ана лояқатманди амин театр, ана директори театр Мустафои Ватан рафта, рости гап, боз маро таклиф карданд, ки устод, аз шумо хоҳиш мекунам, ки боз ба театри давлатии шаҳри Кӯлоб баргардем, ки боз ҳамин хел чӣ гунае ки шумо шогирдонро ба ин ҷодаи санъат тавлид кардагӣ будем, ки имрӯз инҳо аллакай ба ҳайси устодӣ гузаштанд, ака ҷавононро тарбият кардан дар кор, ки бо ҷавоно ояндасозии санъати рақси тоҷик шаванд. Хай, мо сухани Мустафои Ватана рад накарда, хеста омадем. Дар ин ҷа духтаракҳо, бачаакҳои ҷавона гирифтем, ҳашта писар, ҳашта духтар. Хай, кор сар шуд. Кор бисёр рӯз ба рӯз ранг мегирифт, рӯз ба рӯз аллакай маҳорати чӣ духтарон, чӣ писарон пешрафта мешуд. Ман аз ҳунари инҳо, рости гап, ана бисёр хурсанд мешудам. Мавҷилҳо ман биҷӯшад. Даста рақсҳои гуногуне, ки моҳияти таърихӣ доранд, иҷро менамояд ва дар тамоми чорабиниҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ онҳо фаъоланд. Ҳарчанд ансамбл минтақавӣ ҳам бошад, аммо дар бойгонии онҳо рақсҳое, ки хоси дигар минтақаҳои Тоҷикистон ҳаст, дида мешавад. Ҳунармандон кӯшиш менамоянд, ки пеш аз иҷрои рақсе пояи онро омӯзанд, масалан, таърихи минтақае, ки рақс хоси он ҷост. Мисраи орам агар аз қаъри ҷон хуш бошада. Аввал ҳар як миллат, бихоҳӣ нахоҳӣ, бояд ташвиқоту тарғиботи санъати худашро барад. Барои ман вақте ки хуб кора сар кардам, як рақс, як суруд аз тарафи, масалан, Бадахшон, якта аз тарафи Суғд, дигар аз тарафи Хатлон, аз тарафи мана Ҳисор, Раштонзамин. Ана барои имрӯз гап дар бораи чакан ки меравад, вақте ки ҳамун як суруд дар бораи сафед сафед рӯяки ту меравад, аз ҷониби Мустафои Ватан хонда мешавад, уҷа сирф ҳамун суруд дар бораи зебогии духтар аст, дар бораи зебогии бону аст. Дар ташкили ин даста саҳми устоди устодони рақс, ҳунарманди хизматнишондодаи Тоҷикистон Муҳаммадӣ Абдурасулов баръало дида мешавад ва имрӯзҳо қариб ҳамаи рақсҳои дастаро худи ӯ таҳия месозад. Бо ҳар як ҳунарманд бевосита бо таври инфиродӣ ва бо даста якҷоя кор мекунад. Дар таҳияи ҳар як рақс кӯшиш менамояд, ки сарчашмаи он рақсро пурра омӯзад. Гарчанде ки ба ҳайси устод агар ҳозир амал кунам, ман гумон мекунам, ки ҳозирам шогирдам, чунки ин санъат худаш беканор аст ва хушбахтона ман дар дасти беҳтарин устодое, ки масалан дар дунё машҳуру маъруф ҳастанд, буданд. Ман зери қаноти ҳамуно, зери сахтгирии ҳамуно, хоб, меҳрубонии ҳамуно ман ҳамин санъати рақса, рости гап, аз худ кардам. Ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Азиза Азимова, ҳунарманди хизмат нишондодаи Тоҷикистон Барно Аҳмадова, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Сталина Азаматова, ҳунарпешаи халқии Иттиҳоди Шӯравӣ Ғафур Валаматзода, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Иқболо Юсупова ва яке аз устодони бузурги санъати классики балетӣ Асаф Михайлович Месерер дар театри калони собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ мегуфтанд, ҳозир театри калони Русия. Амунҷа ма дарс аз ҳамин бузургон омӯхтам ва аз ҳамино ибрат гирифтам, аз ҳамино то ба имрӯз ба гуфтаҳои ҳамуно ва амал карда истодаам. Мани ай модар, ҷону ҷонон мани, ҳай модар, ҷону ҷонон мани, ҳай модар. Ҳамчу барге бифтад андар замин, ҳамчу барге бифтад андар замин, дошта оғӯш кунӣ, ҳай модар. Агар сурудро рақс пурра намояд, рақсро бошад либос ва ҳаракатҳои иҷрокунандагон зебу зинат мебахшад. Ҳамин нозукиро ба назар гирифта, ҳунармандони ин даста кӯшиш менамоянд, ки вобаста ба ҳар як рақс либоси хосро интихоб намоянд, то тамошобин ҳунарашонро хуб қабул намояд. Макуну шукри бароят гӯям, ҳама ҷо меру вафоят гӯям, ҳама ҷо меру вафоят гӯям. Ма ки шабои дароз бехобаме, чунки дар ёд мани, ҳай модар, чунки дар ёд мани, ҳай модар. Абри борон мани, ҳай модар, ҷони ҷонон мани, ҳай модаре. Дар бойгонии ин даста рақсҳои гуногунро пайдо намудан мумкин аст. Рақсҳои гуногунеро онҳо то имрӯз иҷро намуданд ва барои таҳияи рақсҳои нав камар бастаанд, зеро ҳар як ҳунарманде, ки дар ин даста фаъолият менамояд, ҳам маҳорати актёрӣ ва ҳам сарояндагӣ дорад. Боз ҳамин хел нақшаҳо ҳаст, ки мо ҳамин дар як ҷо наистем, ансамбл дар як ҷо наиста. Масалан, мо дар чорабиниҳои давлатию ҳукуматӣ ҳамеша баромад мекунем, чӣ дар шаҳри Кӯлоб, чӣ дар вилояти Хатлон, чӣ дар шаҳри Душанбе. Аку бисёр вай хоҳиш ҳамин хел ҳаст, талаботи ҳамун фикру мақсадҳо ҳамин аст, ки мо ансамбла ба берун аз ҷумҳурӣ, ба мамлакатҳои бародаро, масалан, ба Узбекистон, Туркманистон, Қазоқистон, Русия, хуб, ба дигар мамлакатҳои Европа, масалан, аз он ҷумла Испания, Франсия, Англия, Польша, Руминия, Чехословакия, хай, ин тараф бошад, мана тарафҳои Ҳиндустон, хуб, ана дигар Покистон бошад, масалан. Ҳамин хеле ниятҳо ҳаст дар репертуари ман ҳамчун устоди ба саҳна гузоранда. Ҳозир дар фикри ман якта рақси классикӣ бо номи «Бӯи боғ», ки аз ҷониби овозхони бисёр машҳуру маҳбуби шашмақом ана Раҳимов вай мехонад, аммо ҳозир дар фикри ман ҳаст. Баъд якта мусиқӣ аст, «Фироқи ёр», якта бастакори бисёр машҳури Италия Вивалди, ана ӯро ҳозир ман ба саҳна гузошта истодаам. Баъд як суруд бисёр дар бораи модар аст, аз ҷониби Хайриддини Шариф хонда мешавад, бисёр як суруди аст, ӯрам ман ба саҳна гузошта истодам. Фақат либосош ҳозир ака коркарди либосҳоро вай ҷобаҷо кардан дар кор. Ҳозир дар фикри ман ҳам классикӣ, ҳам балета, ҳам ҳозира замон. Аъзоёни дастаро қариб ҳама ҷавонон ташкил медиҳанд, ки боиси пешрафти ин самт мегардад. Бахтовар Бобоев аз ҷавонони фаъоли даста ба шумор меравад ва дар рақсҳое, ки ӯ дар даста иҷро мекунад, ҳаракатҳои рақси мардонаи миллии тоҷикиро дарёфт намудан мумкин аст. Ман бениҳоят шод аз он ҳастам, ки дар ин ансамбл кору фаъолият дорам ва рақсҳое, ки устоди гиромиқадри мо Муҳаммадӣ Абдурасулов барои худи ман ба саҳна гузоштааст, ин рақси шодиёна мебошад ва рақси доира мебошад, ки ман ин рақсро бо як шавқу завқ аз самимона рақсидам, чунки ҳамарӯза тамринҳои мо бо гурӯҳи рақсӣ, тамринҳои мо ҷиддӣ мегузаштанд. Устоди азизу меҳрубони мо Муҳаммадӣ Абдурасулов вақте ки ҳаракатҳои гуногунро ба мо меомӯзонанд ва рӯзи дигар меояд, ҳамаи он ҳаракатҳоро бо тарзи бехато, бо тарзи дурусташ аз мо талаб мекунанд. Инчунин тамоми нозукиҳои санъати рақси миллати тоҷикро ва рақси дигар халқу миллатҳоро ба мо меомӯзонанд ва мо аз ин хотир бо як дили пур гуфта метавонем, ки на танҳо рақси миллии тоҷикро дар сатҳи ҷумҳуриявӣ, балки дар сатҳи байналмилалӣ низ метавонем, ки рақсҳои дигар миллатҳоро иҷро карда тавонем. Офтоб баланду ман паси хонаи ту, бар гӯшам расид садои дастмонаи ту. Ин кишвари мо, ки зеби ёрон бошаде, ман дар ҳаваси канори мастонаи ту. Яке аз рақсҳое, ки ба ман маъқул аст, ин тайёрӣ дида истодаам, рақси фироқи ёр аст ва дидори модар аст, ки самти классикӣ ва балетавӣ дорад. Ин барои ман бениҳоят хурсандиовар аст, ки ман кӯшиш мекунам, ки инро бо як сатҳи баланд иҷро намоям. Вақте ки паҳлавонони тоҷик ба саҳна мебаромаданд, аввал худро обу тоб медоданд бо ҳаракатҳои гуногун. Ҳамаи онҳо ҳаракатҳои рақсӣ буданд барои гарм кардани бадан ҳангоми ба, яъне, набард баромадан. Тамоми ҳаракатҳои мардонаро, ин ки хос ба рақси миллии тоҷикӣ буд, ҳамаи онҳоро аз уҳдааш мебаромаданд, ҳамаи онҳоро аз худ мекарданд ва ба набарди мебаромаданд, ба гӯштин мебаромаданд. Тоҷики мо, тоҷики мо. Аҳли даста барои таҳияи рақсҳои нав ва такмил додани фаъолияти даста кӯшишҳои назаррасро ба сомон мерасонад. Онҳо нақша доранд, ки то 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи мукаммалеро иҷро намоянду пешкаши дӯстдорони ин намуди санъат намоянд. Ҷуфт ҷуфт бирақсанд гулдухтарон, гулписарон, боз бо ҳам биарзад чун ошиқони меҳрубон. Ҷуфт ҷуфт бирақсанд гулдухтарон, гулписарон, дар ин ватан, дар ин диёр чун ошиқони меҳрубон. Ин ансамбл бо рақсҳои зебои худ, яъне ки рақсҳои Тоҷикистон, хоб, дутор, лаби чашма, хоб, куртасафед, хоб, ҳама ёрон, ки дар тамоми чорабиниҳои давлатию ҳукуматӣ, чӣ дар шаҳри Кӯлоб, чӣ дар вилояти Хатлон, чӣ дар Тоҷикистон мегузарад, ҳамин гурӯҳ бисёр амали хуб дорад. Ва ман ҳамчун устод гуфта метавонам, ки боз ин қадаре ки дар инҷа устодои барҷаста таваллуд шуданд, ки имрӯз аллакай ино номи устодӣ доранд, ана боварӣ дорам, ки инҳо ҳам дар пояи ҳамуно ба мақсад мерасанд ва мо ҳам устодо ба мақсаде, ки имрӯз мо ба миён гузоштем, албаттара мерасем. Барои ҳунармандони ин даста рақси қошуқ хеле азиз аст, зеро аввалин маротиба маҳз аз ҷониби устоди даста Муҳаммадӣ Абдурасулов дар сатҳи касбӣ ба саҳна гузошта шудааст ва даста пайваста ин рақсро дар чорабиниҳои гуногун иҷро менамояд. Ин рақси қумбоқ, рости гап, бори аввал ман ба саҳна гузошта мерам. Яке аз бисёр ҳаваскорони неки бисёр пурзавқ Оиша Комилова ира аз тарафи ана ҳамун ноҳияи Муминобод ана баромад кардан. Ин соли 87 буд, фестивал конкурси телевизионии Бӯстон се, ки бисёр як такони ҷиддӣ додан амун рақса, амин рақси миллии сирф тоҷиконара амин рақси қумбоқ такон дод ва дигаргуниам баъд пайдо шид. Аммо Оиша Комилова бисёр як зебо ина рақсиданд. Баъдтар вақте ки хай ва ё ҳаваскор буданд, баъд ман хостам, ки амин рақс чӣ нарава, аз байн наравад. Баъд дуюм маротиба ин рақса ман ба ҳамин ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, шогирдам Зуҳру Назарова ба саҳна гузоштам. Хай, ин касбиятш бо баландтар буд, бо ино зуртар бо ана рақсидан. Баъдтар боз ба ман ҳамин хел вазифа гузоштан ҳамин мухлисо, ки аки чӣ ба ки вай ҳамин рақси қумбоқа фақат духтаро кунанд, а чӣ ба мардон накунанд? Баъд бо ман инъом гирифтам, ки ҳамин рақси бо ҳамин қумбоқа мардонаша бо эҷод кунам ва ҳамира ман эҷод кардам. Хушбахтона, баъд бо ба шогирдам Файзулло Каримов рақса ба саҳна гузоштам ва аз тарафи ӯам рақси мардонаи қумбоқ бисёр зебо иҷро карда шуд. Ана ҳозир ака бо ҳамура мо, рости гап, ана бо инъом гирифтем, ки ҳамин рақси қумбоқа дар ҳамин ансамбли бонуфузи имрӯза, ки масалан аз тамоми вай мухлисон шинохта мешавад, ҳамин ансамбли Нигина дар назди театр, ана ҳамира бо ҳам ба гурӯҳи духтаро, бонуво монем рақси қумбоқа, ҳам ба гурӯҳи мардон монем ҳамин рақси қумбоқа. Орзуи онро дорем, ки на танҳо рақси қошуқ барои ҳунармандони ин даста азиз бошад, балки онҳо тавонанд боз рақсҳои наву ҷолиберо, ки то ҳол ба саҳна гузошта нашудаанд ва моҳияти таърихӣ доранд, таҳия ва иҷро намоянду дар саҳифаи санъати рақси тоҷик як варақи наверо илова намоянд.